варзишгоҳи марказии шаҳри Норак, майдони хонагии дастаи Норак. мавсими гузашта дастаи Норак барои аввалин маротиб роҳхат ба лигаи якуми мамлакат оид ба футболро дарёфт кард ва ин мавсим дар лигаи якум бозӣ мекунад. хуб инак омадем ба шаҳри Норак то бубинем ки ин даста дар кадом ҳолат аст. албатта то таъсиси дастаи Норак дар ин шаҳр дастаҳои дигар низ фаъолият мекарданд, аммо бо иллати бетаваҷҷуҳӣ ин дастаҳо пароканда шуданд ва як эда аз ҷавонони футболдӯсти шаҳр дастаи Норакро таъсис донанд ва ба гуфти яке аз поягузорони он, Орзу Исҳоқов, он таърихчаи худро дорад. ташкил кардани ин команда як чихе бугум Орзу буд? орзу буд. Орзуи як чихе ки Орзу дерина? деринае ки буд ки мо мехостем ки ай аввал ки як командаи нағз ки ба номи Норак ташкил кунем. И чанд солҳо дар фикри мо буд, дар проекти мо буд. лоиҳае ки як рӯз мо командаи ҳама нағз мекунем ки баромадои нағз нишон дем ки якум бор дар Норак ягон кубока мо ба ҳамин команда биёрем. мавсими гузашта бошад Норак барандаи ҷоми вилояти Хатлон шуда роҳхат ба лигаи якумро низ дарёфт ва орзуи деринаи дастандакорони даста амалӣ шуд. соли 2024 дар лигаи дуюм ба дастпарварои худамон баромадем. ҷоми вилояти Хатлона ҷои якума гирифтем. мардум ба мо боварӣ накардан аввал дар ин команда, мегуфтанд накунӣ намешавад. Ягон кас ки мо баробари бачаҳое ки ҳастанд ози тренерову Исо Қурбонов баробари ҳамин командаро мо ташкил кардем, тарбияи хуб кардем кӯдакҳоро. аввалан баъд ба дуюм лига мондем ки мо метавонем ё ки не. хай дидем ки командаи нағз мехоҳем ки бо баландтар, бачаҳо мехостанд ки бо баландтар лигаи якум бозӣ кунем. хай командаро қафо шидем, ташкил кардем, то ин рӯза омада истем. клуби футболи шаҳри Норак, яъне дастаи футболи Нораки шаҳри Норак дар як марҳилаи бисёр кӯтоҳ тавонист ки дар тӯли 3 сол тавонист роҳи 10 соларо тай кунад, чун дар ҳамин муддат аз лигаи дуюм роҳхат гирифтан ба лигаи якум дар муддати 3 сол ман фикр мекунам ки воқеан ин як қаҳрамонӣ аст. ташаккури зиёд ба ҷаноби олӣ, ба ҳукумати ҷумҳурӣ ки ба мо ин хел варзишгоҳи хуб, ки мо ҳатто тасаввурот надоштем ки дар Норак ин хел варзишгоҳи нағз, варзишгоҳи беҳтарин мешавад. И бо ин дуои ҷаноби олӣ мо як командаи беҳтарине ташкил кардем ки ин рӯзо дар лигаи якум бозӣ дорем. мо бисёр ҳам хурсандем ба ҳукумати Норак ки моро дастгирӣ карданд то ҳозир, ба ҳаст соҳибкорое ки то ҳозир дастгиришон ба мо расидааст. Норак хеле дастаи ҷавон аст, то ҳадде ки 6-7 нафар бозингаронаш ҳанӯз бачаҳои мактабхонанд. дар ҳайати мо бачаҳои мактабхон зиёдаги сабаби ин аст ки мо аввал қатъи ин кӯдакҳо қатъи бачаҳо кора сар карда будем. ростиш ай аввал мо мехостем қатъи ҳамин бачаҳо лигаи якум рӯйхат гирем. хай ҳамин хеш шуд ки бо бачаҳое ки буд ба маҳорат ки чанд солҳо бо футбол абаз кардаги буданд, мо овора даъват кардем, қатъиҳошон гап задем, проектҳомро нишон додем ки ҳамин хел проект дорем, ҳамин хел мақсад дорем ки фақат шумо дастгирии шумо мода дар кора ки 1 сол 2 соли ахир ки қатъи ҳамин бачаҳо ки командаи беҳтарин кунем дар Норак. як мақсади асосии мо ҳамин аст.
محمد سعیدزاده دروازه‌بان دوم دسته نورک همگی در صنف 11 میخواند. درس با مشق و مشق و درس خلال نمیرسونه. ما بعد از نصف روزی مشق میکنیم. مشق و درس خلال نمیرسونه. علت ناکامی های اول موسم رو هم مربیان محض در بی تجربگی ان همین بچه های پرهوس می دونند. خوزی بچه های ما یوش مکتب خون از صنف 8 9 10 ما یگام لگیونر هم نداریم، همه دست پروری خودمونن. خوزی یوش از حساب تجربه سبب در اون رو میبینم که از سببی که سال اول در لیگ یکم باز داریم که در اینجا همه کماندو یگان کماندای میگیرد، دگان دسته سوست مثال که نمیبینیم. بچه‌ها کمتر در تمرین زمستانه که ما گذرانده بودیم بسیار بچه‌ها اشتراک نکرده بودند از سبب طلبای مکتب هستند. بعضیشون خیلی دانشجو بودند. از همین سبب برای می کمتر مشکل شده است. بازی با بازی خیلی بازی بچه‌ها خوبتر شده ایستاده است. از همین لحاظ نگاه میکنم برای میگم که بچه‌ها که سبب اساسی سبب همین دست کمتر در تمرین های اشتراک نکرده بودن بسیاری بچه‌ها. ببینید که در لیگ یکم این بچه های جوان رو مشکل است با اون دسته هایی که خیلی تجربه خوب دارن، حتی در لیگ عالی هم بازی کردن اون دسته ها. این مشکل هست. ما میبینیم بسیار هم بازیار میبینیم که بچه‌ها خیلی نو یکون سال که بازی کردن حرکتی نغز نشون میدن، اونا نیست همون چیزی که در کاری که ما او طلب کردیم همون را ما ندادستیم. تجربهشون نمیرسه. تجربهشون نمیرسه. ای سببی که تجربه کم دارن برای همین ما کم ترکک عقیب دادیم. من قریب 2 سال میشود که در همین دوست شهر در شهر نورک مشق کنم. بعد از بازی خوب نشون دادنم در لیگ یکم، بعد از در لیگ دوم بازی ناز نشون داده رخصت به لیگ یکم رو گرفتیم. در لیگ یکم نصیب بازی ناز رو میکنه. چند بازی هست که بی‌قرار است. سببش چی است؟ در این بازی های بی‌قرار را کوشش میکنیم که خطاگی های خود رو اصلاح کرده در آینده بازی ناز رو برای مخلصانمون نشون میدهیم. من در عموما در دسته شما بسیاری از بازیگران مکتب خوانند. این با اندیشه شما و فایده کار است که فردا مثلا آنها تجربه میگیرند و فوتبال بازی خوب میشن، یعنی که عین زمان و ضرر کار که آنها تجربه ندارند. بازیگرای ما فوتبال بازی ما همش بسیاری بازیگرا همش یوش است، مکتب خون است. ما کوشش میکنیم که آیا بازی خوب در آینده تجربه میکنن و بازی خوب رو نشان میدن. خوشا که در هیئت دسته چند نفر بازیگرانی با تجربه نیز هستند که از زمان تأسیس دسته تا کنون برای پیشرفت آن سهم خود را می‌گذارند. امید ما خیلی یاردم میکنه در بازی. خیلی بازیگری خوب است، نغز است، کاپیتان دسته است. کودک‌ها رو خیلی دستگیری میکند. در وقت تمرین آنها با ما بسیار کارها رو در میدان نشان میدهند. بسیار در مشق‌ها هم در بازی‌ها هم با ما کمک میرسانند که مثلا ما یوشتر هستیم، با ما از کلان‌ها نیز بازی‌های خود رو از آنها می‌آموزیم. از یکم ارزو جان که دسته رو تشکیل کرده در مدت 2-3 سال دسته که نبود خودش تشکیل کرد. ما را فیراد کرد بچه‌ای که کمتر تجربه داشتیم آمده با بچه‌ای که جوان هستند. خیلی هم در تمرین ها هم در بازی هایی که اینا چشماشون برای پیشکی هوش برای که روشنی اندازیم در آنها. هم از همین سبب 2-3 بچه‌ای که
камтар маҳоратшон бисёртар буд омада ба бачаҳои ёш ёрӣ расонда истодем. инҳо дарвозабонҳои норак мебошанд ки бо мураббии худ дар як гӯшаи варзишгоҳ машқ мекунанд. айни ҳол дар даста се дарвозабон дорем. Дарвозабони асосӣ Шарифзода Ҳабибулло аст. Шарифзода Ҳабибулло астак. дуюм дарвозабонмон Муҳаммад Саидзода Муҳаммад аст. сеюм дарвозабон Ҷалилов Фарҳод. мо хеле дарвозабонҳои ёшу ҷавон дорем. дарвозабон хеле нағз аст. тайёрӣ дидистем. Сафарбек, иллати ин қадар гол зиёд сар додан чи аст? иллати қадар гол бетаҷрибагӣ ҳам якум сол аст ки мо ба лига якум баромадем. дастаи мо ҳама ҷавон аст. мақсад ози бозӣ кам кардагиан. мақсад дар оянда кӯшиш мекунем ки дарвозабонро тайёр карда ба сатҳи олӣ баромада ва ба дастаҳои хуб баромад кардем. усулан омори норак дар таи 5 бозии ахир чандон хуб нест. аммо боз ҳам бояд ёдовар шуд ки норак барои аввалин маротиб аст ки дар лигаи якум бозӣ мекунад ва он ҷо дастаҳое бозӣ мекунанд ки дар мавсимҳои мухталиф ҳатто дар лигаи олӣ низ бозӣ карданд. ду бозии аввале ки кардем бо дастаи Сомон буд ки якум бозӣ баромадан бачаҳо камтар дар ҳаяҷон буданд. дуюм бозӣ бо дастаи Сараз буд ки бозӣ 2-2 буд. мо 4 бозингари асосие ки дар даста буданд ҷароҳат бардоштанд камтар. аз ҳамин лиҳоз мо камтар мушкил озӣ истодааст ки мо ҳамлагар ва ним ҳамлагарое ки ҳастанд ва ё озӣ ҷароҳат бардоштанд бозӣ карда намекунанд. ба мо дастаҳо зиёрӣ нарасонистанд. ҳам омада камтар тамринҳо кардаистанд. ҳамон аз духтур гузаранд камтар ҷароҳатҳошон соз шавад. дар бозии оянда дуҷои ғалаба мекунем. мана муқобили дастаҳои хеле хуби лигаи якум ки ҳатто гоҳо дар лигаи олиам бозӣ кардан муқобилият нишон додан мушкил аст шумо бар ин бачаҳои ҷавонро? не балки мушкил нест. хайр назара ба онҳо мо ҳоло ҷавон ҳастем. ягон сол пас мо ҳам ба мисли онҳо бозӣ мекунем. умуман дар лигаи якум бозӣ кардан мушкил аст? албатта хеле мушкил аст. барои чи? барое ки дастаҳои зиёд ҳама дастаҳо бақувват пурқувват аст. дастаи мо баҳачаҳои маҳаллиан. мо ягон бозингарои олӣ надорем. мақсад ҳама дастпарванони шаҳри норак аст. ҷавонанд ва ё таҷриба надоранд. дар оянда соли оянда мо хеле хубтар баромад мекунем. муҳим аст ҳама дар норак футбол бозон маош мегиранд. албатта ин маоши ҳангуфт нест, аммо барои сатҳи лигаи якум чандон кам нест. маош мегирем? бале маош мегирем. маоши хуб аст?
хай мерасад озиам барои аз мо чи хуб аст ки ҳама дастпарварои шаҳри нораканд. Мо ягон легионер аз дигар дар шаҳр ноҳия нест дар мо. ҳама бачаҳои худамон тамрин карданд, дар 2-3 сол тайёр кардем мемонад. Аз ҳамин сабаб ба ҷои хоб роҳкиро ки дар кор намешавад, хай ба бачаҳо мерасанд. ҳозир бисёри бачаҳо ёш ҳастанд, як 5-6 бачаҳое ҳастанд ки оила доранд. ҳаморо кӯшиш карда истодем ки маблағошонро вақт ба вақт муоваботӣ. ба бачаҳо маош медиҳем, хеле маоши на он қадар нағзу, на он қадар бад маош медиҳем. Сари вақт маошонро медиҳем. дӯстони азиз, албатта дастаи норак дастаи навтаъсис аст ва аз ҷумла фан-клуби ин даста ҳам албатта навтаъсис аст, аммо нигоҳ накарда ба оне ки фан-клуби дастаи норак навтаъсис аст, бачаҳо хеле кӯшиш мекунанд ки дар ҳама бозиҳо дастаро дастгирӣ кунанд ва муҳаммадҷон фатҳуллоев сарвари ин фан-клуб аст. мо зиёда аз 200 нафар мухлисо ҳастем ки дастаро дастгирӣ мекунем. дар ҳама бозиҳо, дар бозиҳои сафарӣ ҳам меравед? бале дар сафарӣ ҳам меравем, камтар меравем. Аммо дар ин ҷо чӣ? дар ин ҷо ҳаст зиёда аз 300 нафар дастгирӣ мекунанд дастаро. мо навтақсис ҳастем. дар оянда ниятҳои хуб аст, бо шиёрои нав тайёр карда истодаем. алон чӣ шиёр доред? ҳозир чӣ шиёр доред? норак ба пеш, норак мо бо шумоем, норак чемпион. ба ҳамин чунин шиёрҳо мо дастгирӣ мекунем. мамаҷон, шумо эҳсос мекунед ки бачаҳо ҳам ман ҳамин будани шуморо дар ин ҷо эҳсос мекунанд, яъне як рӯҳияе мебахшем ба бачаҳо? бале хеле мо ба бачаҳо дастгирӣ хуб мекунем. Да бачаҳоро дар бозиҳои оянда мо умедҳои хуб дорем ки ба даста бурбориҳо ховонем, ҳамчун барое ки мухлисонро хурсанд кунанд. мо бо варзишгаронем, мо бо дастаи норак ҳастем. дар ҳама ҳолат мо инҳоро дастгирӣ мекунем. норак ба пеш. Оҳиста оҳиста таъсис ёфтааст фан-клуби норак. ҳатто ду бозие ки ахирон ки мо бозӣ кардем дар сафар дар вилояти Суғд, бачаҳо аз ин ҷо рафтагӣ буданд. Мо хеле хурсанд шудем ки бачаҳои мо, мухлисони мо аллакай моро дастгирӣ мекунанд, на танҳо дар норак, дар дигар шаҳру ноҳиё. Мо бисёр ҳам хурсандем аз мардуми норак. мо кӯшиш мекунем ки барои мардуми норак як бозиҳои нағз аз пеш нишон диҳем. мусаллам аст ки бидуни дастгирии нигаҳдошти як даста дар лигаи якум хело мушкил аст ва мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри норак ва соҳибкорон пайваста дастаро дастгирӣ мекунанд. беёрдами мо чӣ кор карда наметавонем. И беёрдами мо командам намешавад. дастгирии сахт ҳозир мо аз тарафи муҳтарам раис и аз тарафи соҳибкоро аст ки як-ду соҳибкоре ҳаст ки аз аввал моро дастгирӣ карданд. ҳатто ки команда набуд, мо ба ин дастпараворонмон ки мо кор мекардем, ай аввал ин соҳибкор моро дастгирӣ сахт кард то ҳозира кардааст. агар ки иён намешиданд, ба фикри ман агар ин соҳибкор намешиданд, мумкин хе командаи нағз, командаи зебо намешид дар норак. хеле дастгирӣ мекунанд аз ҳукумати шаҳр, дастгирӣ мекунанд. мона хеле ҳазор раҳмат. сарпарастҳо ҳастанд, ёрдам мекунанд, дастгирӣ мекунанд. ин кӯдаконро ки дар шафати ин майдони муҳташам машқ мекунанд, ояндаи норак дар умум гуфтан мумкин аст. раҳбарияти даста аз ин насл умедҳои зиёд дорад ва ана барои ҳамин заминаи мустаҳкам доштани даста ин гурӯҳҳои футболии кӯдаконро дастгирӣ мекунад. албатта чун ҳама дастаҳо норак низ дар пеши худ вазифа гузоштааст.
мо бояд кӯшиш кунем ки дар панҷгона шашгона бояд бошем. вазифаи мо имсол дар якум лига истодан дар панҷгона ҷой гирифтан. ҳозир мо 1-2 сол таҷриба ниятҳо ҳаст ки дар лигаи якум бозӣ кунем ба дастфарбарои худамон, баъд аз оянда фикрша бикунем. ҳадафи дастаи норак ин аст ки дар лигаи якум 4-5 солҳо бозӣ кардан, баросе ки барои мактабҳои варзишӣ, барои кӯдако ки мо тарбия кунем, як 4-5 та насле ки мо тайёр кунем, баъд мо мумкин баъд аз ин фикри лигаи олиро кунем. ҳозиражда мо фақат мехоҳем ки дар лигаи якум иштирок кунем. умед дар он дорем ки 1-2 сол дар лигаи якум бозӣ карда тара ба лигаи олӣ роҳ ёбем. яке аз ҷавонтарин бозингарони дастаи шаҳри норак бо анамин умедҳо манам ба майдон меборад ва албатта мо ҳам ба он кас барои комёбӣ мехоҳем ва албатта боварӣ дорем ки як рӯз дастаи норак ва комилҷонро дар лигаи олӣ хоҳем дид. комилҷон, барои муваффақият барои шумо. насиб дар мунтахаби тоҷикистон ҳам бозӣ мекунем. воҳ, мана бибинед, бисёр орзуи нек, нияти нек ними давлат гуфтанд. комилҷон умед дорад ва боварӣ ҳам дорад, орзу ҳам дорад ки як рӯзе дар ҳайати мунтахаби тоҷикистон ҳам бозӣ мекунад. барори кор чаро не бошад. мо ҳам ба ту муваффақият мехоҳем. раҳмат. умед дорем чун ҳаракатҳо ва тамринҳое ки баргузор мешавад ҳам субҳӣ ҳам бегоҳӣ аз ҷониби дастаи клуби футболи шаҳри норак ки дар варзишгоҳи мазкур тамринҳо мекунанд ва ҳамун нақшабандие ки инҳо карданд, боварӣ дорам ки дар солҳои наздик мо клуби футболи шаҳри норак ё ки дастаи футболи шаҳри норакро дар лигаи олӣ мебинем. албатта ҳар як оғоз як мушкилӣ дорад ва дастаи шаҳри норак ҳам истисно нашуд. аммо боз ҳам оғозҳо анҷомҳои хуб ҳам доранд ва умедвор ҳастем ки анҷоми дастаи норак хеле хуб ва бобарор хоҳад буд. дар ҳамин ҷо барномаи футболи тоҷик ба анҷом мерасад. хайр.